нахуст ҳайати меҳмононро дар даромадгоҳи шаҳр роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ истиқбол гирифта, сипас бо мақсади шиносоӣ пайдо намудан аз фаъолияти заҳматкашони ин минтақа аз тарзу усули парвариш, нашъунамо ва ҷамъоварии ҳосили помидор дар гарбхонаҳо, инчунин аз рафти маъракаи ҷамъоварии ҳосили пухтарасидаи картошка дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди 50-солагии Октябр дидан намуда ба меҳнати пурсамари деҳқонон баҳои баланд доданд. иттилоъ дода шуд, ки ҳамасола кишоварзони шаҳри Ҳисор аз 1 гектар замин то 40 тонна картошка ҷамъоварӣ менамоянд ва ҷиҳати баланд бардоштани самаранокии дигар маҳсулоти кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. деҳқонон аз ҳар қитъаи замин гирифтани аз 2 то 4 ҳосилро ба роҳ монда, самараи дастранҷи хешро ҳам барои таъмини бозорҳои дохилӣ ва ҳам барои содирот ба кишварҳои хориҷ пешниҳоди харидорон менамоянд. дар идома меҳмонон ба мамнӯъгоҳи таърихию фарҳангии Ҳисор ташриф оварда мавзеъҳои тамошобоб ва диққатҷалбкунандаи он, аз ҷумла ёдгориҳои таърихӣ, меъморӣ ва бостонии қалъаи Ҳисор бо дарвозаи арк, осорхона, мадрасаи кӯҳна ва масҷиди сангинро, ки ба фиҳристи умумиҷаҳонии мероси башарият ЮНЕСКО шомил шудаанд, тамошо карданд. диққати меҳмононро тарзу усули шаҳрсозию шаҳрдории қадимаи тоҷикон ба худ ҷалб намуд. дар ин баробар меҳмонон бо тарзи духтани либосҳои миллӣ дар дуконҳои ҳунармандон аз қабили чакан, атласу адрас ва дигар гулдӯзию кашидадӯзиҳои тоҷиконаро, ки пурра аз нахи пахта омода шуда комилан табиӣ мебошанд, шинос шуда аз онҳо бо худ армуғон гирифтанд. тоҷикистон аз қадимулайён бо обу ҳавои латифу мусоид, кӯҳҳои пурфайз, дарёҳои сероб, заминҳои зархез ва ёдгориҳои таърихӣ диққати сайёҳон ва меҳмонони дохиливу хориҷиро ба худ ҷалб намудааст, ки муаррификунандаи халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мебошанд. ҳамзамон меҳмонон бо раванди боғдорӣ аз ҷумла парвариши олу дар хоҷагии деҳқонӣ меҳнатшинос шуда қайд намуданд, ки тоҷикистон дорои имкониятҳои зиёди боғу токпарварӣ мебошад, ки деҳқононаш ганҷофару заминҳояш зархез ва меваҳояш тамъи лазизу дар ҷаҳон нотакрор доранд. аз ин рӯ ҷиҳати таъсиси корхонаҳои коркарди меваю сабзавот дар ин минтақа ҳавасмандӣ зоҳир карда шуд. мавриди зикр аст, ки ҳамкориҳои Тоҷикистону Шоҳигарии Арабистони Саудӣ дар самтҳои мухталифи ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию гуманитарӣ, кишоварзӣ ва сайёҳӣ дар фазои дӯстию бародарӣ ҳамеша тавсея ёфта, ба марҳилаи нав расида, минбаъд низ густариш дода мешаванд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. ахбор.